6 феврал дар Москва турнири Асия 200 баргузор мешавад, ки дар кадри асосии он Магомед Расул Гасанов бар зидди Алберт Туманов рақобат мекунад. Дар ҳамин мусобиқа як муборизаи дигар низ ҳаст, ки диққати ҳамагонро ба худ ҷалб кардааст. Искандар Мамадалиев бар зидди Али Багов, ки бисёр баҳсро ба вуҷуд овардааст. ҳоло мо барои шумо каме маълумот оиди ҳар дуи варзишгар пешкаш менамоем. Двойкаи Набил барои нафароне духта шуданд, ки моҳи шарифи Рамазонро интизоранд. То ин моҳи бузург рӯзҳои кам монд ва мо ба шумо ин двойкаро пешниҳод мекунем, ки 100% аз пахта истеҳсол шуда дар тан бисёр шинам аст. барои худ ва ё падаратон тӯҳфаи хуб аст, ки мо дастсавка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. барои фармоиш дар WhatsApp рӯи экран буда нависед. Искандар Мамадалиеви 27 сола дар вазни 77 килограмм яке аз варзишгарони созмони Асия буда дорои рекорди касбии 6 ғалаба. ин варзишгар ҳам дар стойка бо зарбаҳои худ ва ҳам дар партер маҳорати ҳамаҷониба дорад. соли 2024 ӯ тавонист Мишел Силваро бо қарори якдунаи доварон мағлуб намуда мақоми худро дар рейтинг мустаҳкам кунад. соли 2025 бошад Искандар бо нокаути сахт бар Виталий Слипенко ғолиб омада яке аз пирӯзиҳои дурахшони худро ба қай гирифт. аммо дар набарди охирони худ, ки он ҳам дар соли 2025 сурат гирифт, ӯ аз Винисиус Круз бо нокаути техникӣ шикаст хӯрд. Али Багови 35 сола яке аз собиқадорони калидӣ ва маъруфтарин варзишгари созмони Асия ба шумор рафта дорои таҷрибаи бузурги касбӣ мебошад. рекорди ӯ аз 35 ғалаба ва 12 бохт иборат буда дар маҷмӯъ беш аз 40 набарди сахтро дар актагон паси сар кардааст. ӯ дар вазни сабук ва нимёна бо рақибони сатҳи аввал мубориза бурда се набарди охирони ӯ аз омодагии баланди ҷисмонияш гувоҳӣ медиҳанд. силсилаи муваффақиятҳои ӯ моҳи июни соли 2024 бо пирӯзиҳои муҳим бар Дауд Шайхаев бо қарори якдунаи доварон оғоз ёфта буд. сарфи назар аз шикасти ногаҳонӣ бо нокаут аз Абдулазиз Абдулваҳобов дар моҳи июли соли 2025 Али тавонист зуд ба худ ояд ва иродаи қавии худро собит кунад. дар охири набарди худ, ки моҳи октябри соли 2025 дар мусобиқаи Асия 194 баргузор шуд, ӯ Давид Рамосро дар раунди дуюм бо нокаути техникӣ мағлуб карда мавқеи худро дар радабандӣ дубора мустаҳкам намуд. пешгӯии ин набард хеле душвор аст ва аксарият бо таҷрибаи Али боварии калон доранд. аммо ин варзиш аст ва ҳарчанд таҷрибаи Искандар ба Али баробар шуда натавонад, ҳам мо ба Искандар бовар дорем ва умедворем, ки дар ин рақобат даст боло мешавад. дӯстон, агар хоҳед эфири ин рақобатро бе монеа ёбед, дар телеграм-канали мо обуна шавед, ки силкашро дар комментария гузоштаем. ин буд видеои имрӯзаи мо. то видеоҳои навбатӣ шоду пирӯз бошед.